салом ба ҳама тамошобинони канали Fayzov TV. Имрӯз дар бораи чӣ будани резистор ва дар куҷо истифода шудани резистор гап мезанем. Калимаи резистор аз калимаи англисии резистор гирифта шуда ба маънои муқобила мекунам ё муқоимат мекунам тарҷума мешавад. Резисторҳо дар электроника, дар радиотехника ва ниҳоят зиёд васеъ истифода бурда мешаванд. Ҳатто дар телефонҳо, дар компютерҳо, дар дохили лампаҳое ки ҳозир баромадагӣ ҳастанд, дар ҳама инҳо резисторҳо истифода бурда мешаванд. Яке аз асоситарин ҷузъиётҳо ба ҳисоб мераванд. Резисторҳо ба чандин намуд тақсим мешаванд, онҳо чандин намуд мешаванд лекин мо имрӯз дар бораи се намуди онҳо, ин резистори доимӣ, резистори тағйирёбанда ва резистори ҷӯрсоз гап мезанем. Резистори доимӣ ана ҳамин хел намуд дорад. Резистори доимӣ вай фақат як муқоимат мекунаду халос. Инҳо боз температураи муайян доранд ки то ҳамун дараҷа тоқат мекунанд ва тоқат аз вай зиёд ки шуд месӯзанд. ҳамин хел чанд хосиятҳои дигар ҳам доранд. Резистори дуюмро потенсиометр ҳам мегӯянд. Потенсиометр ё ин ки резистори тағйирёбанда. Ин гуна резистор аз ҳама зиёд дар усилителҳо истифода бурда мешавад, дар телевизорҳо ки барои баланду паст кардани қувваи ҷараён дар блокпитани он истифода бурда мешавад. Дар усилителҳо вазифаи баланд кардани пасту баланд кардани овозро дорад. Ва ана ҳамин намуд ҳаст, резистори тағйирёбанда. Сеюм бошад резистори ҷӯрсоз, подстроечный резистор, яъне вайра дар схемотехника ана ҳамин хел ишора карда мешавад. Вая дар як чӣ муайян мемонанд ва ҳамин хел меистад. Вай мисли тағйирёбанда поёну боло зиёд поёну боло намекунад. Хоб вазифаи резистор дар чист? Резистор муқоимат бо қувваи ҷараён муқоимат мекунад, яъне вай қувваи ҷараёнро кам мекунад. Масалан, агар мо 9 волт дорем ва ба мо зарур аст ки 3 волт дар охири сим бошад, фақат резистор истифода мебарем. Яъне аз чӣ хеле ки мо аз қонуни бақои энергия аз физика медонем, энергия худ аз худ пайдо ва ё худ аз худ нест намешавад, вай фақат аз як намуд ба намуди дигар табдил меёбад. Дар ин навбат ҳам ҳамин хел. Агар энергияи мо 9 волт бошад ва светодиоде ки мо истифода мебарем, ин светодиод лампочка ҳамагӣ 3 волта бошад, пас ба мо зарур аст ки ягон резистори 300 омад дар ҳаминҷо бимонем. Дар ин ҳолат резистор қувваи ҷараёне ки аз ин ҷо ин хел мегузарад, ин қувваро ба гармӣ табдил медиҳад ва аз ин ҷо бошад ҳамагӣ 3 волт ба светодиод меояд ки светодиод намесӯзад. ҳамин хел фаҳмишаш осон аст. ҳозир як бор нишон медиҳам. ин манбаи ҷараёни мо 9 волт, светодиод ва резистори мо. Агар бе резистор пайваст кунем, светодиоди мо месӯзад. Лекин бо резистор пайваст мекунем, то светодиод насӯзад. ҳамин хел намесӯзад, агар бо резистор пайваст кунем. Дар рӯи схема ҳам ана ҳамин нақшае ки ҳозир нишон додам омадагӣ ҳаст. хоб ба ҳама касоне ки видеои мо маъқул шуд, лайк монанд, подписатсия кунанд дар канали мо. подписчикои мо рӯз ба рӯз зиёд шида истодааст. хоб зиёдтар ҳам мешавад. мо дар бораи чӣ будани диод, чӣ будани конденсатор, чӣ будани резистор, чӣ будани дигар радиоҷузъиётҳо маълумотҳои зиёд медиҳем.